ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони паплинҳои нав ба нав. Айни ҳол ман дар бозори Корвон тарафи Кормонсити Абтови Рияд, дар ҷое ки аз тарафи соҳибкорон паплинҳои нав ба нав ба фурӯш гузошта шудааст, қарор дорам ва хостам навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. ин паплинҳое ки ҳозир шумо дар навор мебинед, ҳамаи ин сифатҳои доинг буда айни ҳол аз тарафи соҳибкорон бо ороиши сангчаҳо ба фурӯш гузошта шудааст, ки аз як нусха бо 5 ранг ҷудо карда шудааст. Инашам бошад, паплинҳои сифатҳои доинг буда аз як нусха бо 5 ранг ҷудо карда шудааст ва аз тарафи соҳибкорон нархи ин паплин 100 сомон ҳарфгузорӣ шудааст. ин нархи дона мебошад ва касоне ки аз ин хоҳиши зиёд хариданро доранд, аз нархи дона боз ҳам арзонтар мешавад. чӣ тавре ки дар видеои пешина ман ба шумо гуфта будам, паплинҳои сифатҳои доинг ин аз дигар сифатҳо фарқкунанда буда бисёрам бо сифати баланд тайёр шудааст ва ҳар сол дар баробари фасли гармӣ аз тарафи соҳибкорон якчанд намуди ин паплинҳо ба фурӯш гузошта мешавад ва бонувону модарони мо омада аз ин паплинҳо харидорӣ мекунанд ва дар вақти ҳавои гармӣ истифода мебаранд. шумо бошед дӯстон, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири видео бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментаре нависед. ман бошам ҳамаи комментарҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва то қадри имкон агар тавонед видеоро ба дигарон поделитсия кунед, то дигарон аз ин паплинҳо огоҳ шаванд ва ба бозори Корон омада барои худ аз ин паплинҳо харидорӣ намоянд. дастгирии шумо беҳад зарур аст, чунки дастгирии шумо ин пешравии кори ман мебошад. касоне ки аз ин паплинҳо хоҳиши харидорӣ карданро доранд, суроғои мо бозори Корвон, тарафи Кормонсити Абтови Рияд, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. ман бошам ба ҳамаи зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳам. доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст, яъне бе пул. инаш бошад паплинҳои гулмайда буда аз тарафи соҳибкор айни ҳол якчанд намуд гулаш ба фурӯш гузошта шудааст ва сифаташон сифатҳои доинг мебошанд. ана инашам бошад паплинҳои нав буда аз як нусха бо 3 ранг ҷудо карда шудааст ва аз тарафи соҳибкорон дар болои гулҳояшон бо ороиши сангчаҳо ороиш дода шудааст ва нархашон 170 сомон мебошад. ин нархи дона буда касоне ки аз ин хоҳиши зиёд хариданро доранд, аз 170 сомон бозам арзон мешавад. ҳамаи паплинҳое ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи ин паплинҳо сифатҳои доинг буда айни ҳол аз тарафи соҳибкорон бо ҳар намуд ороиши сангчаҳо ороиш дода шуда ба фурӯш гузошта шудааст. инашам бошад паплини нав буда аз як нусха бо 5 ранг ҷудо карда шудааст ва аз тарафи соҳибкор нархи ин паплин 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. инашам бошад паплини нав буда аз як нусха бо 3 ранг ҷудо карда шудааст ва аз тарафи соҳибкор нархи ин паплин 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад.
Cihançı yok esas, cihançı yok. Bu bizi daha sana raftan çalmıştır, trap mı? Merhaba efendim. Nasıl çiğsin? Afra kırdı zaten. Hadi, tamam onlar. Şeytan, buraya mı takıldı? Ne takıldı? Ha? Çanta orada git. Özgür Tayan'da. Onun için takıldı ya. Falan da iyi dağlar ne yapıyor? Araba. Araba.
باید رامشکو بیاد. ва дар охири ин навор ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаводӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то видеоҳои навбатӣ маро интизор бошед.